Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман инҷа тайёр шудам. Очам саҳар кати занг задан, гуфтанд ки биё бозорав ва ё парда часпондистанд. Ам пардаҳошонда ва дар калисову барои вай часпондан калисо кадан чиз дар кора ҳамон чизоша харида биёр гуфтестанд. Саҳар кати ростика ман имрӯз не балки пагараки будам бозор. Ман гуфта будам ки мерам камтар харид мекунам, сиёвушта пойафзол мегирам. Очамшон дафтам бари хонашон як дута чӣ гирифтам дар кор буд мегирифтам гуфта ҳамхел нақшаҳо доштам ки лекин очам им саҳар занг зад не ҳамирӯз хеста биё. Гуфтам биё пагаравам не ҳамирӯз хеста биё. Ман вай корбор уборка кардистам я бора ҳамаша буд кунем. Гуфтам хай майла шудам. Имрӯз ман кори бисёрам надоштам гӯем ҳамин стирка ҷамъгир кардан хай ифторда хела вақт аста тайёр кардан. Барои ҳамин равм биём баъд як бора ягон хӯроки суюқ тайёр мекунем, ягон шӯрбуҳа ягон чизе тайёр мекунем. Ана михел дӯстони азиз, берун офтоб тобистон беҳад ҳаво гарм, дина беҳад гарм буд, саҳри низ ҳама хел кӯдакои рӯй кардам. Им саҳри сиёвуша вай безрукавка рӯй кардам. Барои он ки ҳар рӯз меомад ҳама хел арақ кардагӣ. Гуфтам имрӯз ҳама женфир чашкати рӯй кунам. Нилфар бошад ҳамон куртка чашкати пушонда рӯйш кардам ки хай вай нилфар ҳама хел ҳаста ки агар як шамол гузарад агар тамом вай аксазания сар мекунад. Ана мехоз ман салмона либосошо пушонам ва коляскакати майда майда равем. Да ин як чанд рӯз гӯем офтоб гармӣ биромадем, рӯҳои мана бинед веснушка пур шуда, баҳор мешад тамом веснушка пур мешад. Ана михел нависен комментарияда шумо чӣ хел ҳастен, ба чӣ кор бор ҳастен, чӣ кор кардестен дар ин моҳи шарифи рамазон, дам гирифтестен ё ки корбор уборкакунӣ умуман чӣ кор уборкати ҳастен, нависен, ман интизор ҳастам. Дӯстони азиз, ман атуш бозор сомон бозор гӯем харид карда омадам. ҷа барои очам ёрш барои пардашон харидам. Чизое ки мехостам харидан натонистам, барои ки беҳад қимат. Ман фикр кардам ки нархаш арзонтар, лекин беҳад нархаш қимат буда. Хали бафтам ман камтар гӯем бисёр не камтар пул гирифта оварда будам. Гуфтам ки хай мерасидагист ҳама. Ман аввал дига чизое харидам, баъд рафтам ба ҳазур пурсидам ки нархошон да осмон беҳад қимат. Як баробар қариб ки қимат ман фикр мекардаги нархда. Барои ҳавай омадам хай беҳад ҳаво гарм. Шамол овозе мана нашиндеса беҳад ҳаво гарм. Чили тобистон. Анҷа ман сояҳакда омада истодам инҷа дарахт. Соя гуфта маршрутка ждат кардам, ҳеҷ не ки маршрутка биёяд. Гарми офтоба бинед. Меом кучили тобистон. Дӯстони азиз, имрӯз ман сайтик омадам. Шавҳарам кати омадем. Шавҳарам вай кадан. Чӣ мегӯям? Шавҳарам хона рафта будан, ба онҷа моя гирифта омадан. Салмон катию кӯдакоя гирифтам, онҷа сиёвуш нандам изори кира пӯшида. Вай калучои поша бинед пага рафта саҳари ҳама қакадамша туфлиёта пӯш. Гуфтам ку бовар кунед дӯстони азиз напӯшидак. Барои ҳавай дадаш гуфтанд ки паго рафта якта вай харид пойафзол хариншад. Ҳамин рӯз вай накадем. Ҳамин рӯз ман намедонистам ки бозор мерам. Агар не мехаридимша бозор да дидам кроссовкиҳоям хали чиз кроссовки не босоножки уже барои ки беҳад гарм оста сиёвуш ҳаво беҳад гарма. Мефтам босоно хали ранги туфли босоножки баринакон хело мегиримша то ки пӯшад. Пага насиб сиёвуш садик намерад, мерад кроссовки мехарад, нилуфар вай босоножки мехарамша. Шавадагар ҳафтаҳои дигар мегирамша да. Ҳоли туфлича дора рафт. Недовольная, намедонам барои чӣ бо недовольная. Шохоша бина. Бо имрӯз резинка харидамша, як детский резинка. 10 резинкачаҳои бачаи дил мехоҳӣ гирифтан.
дастам бисам як резинкача заколкачаш хай барои ки чӣ мегӯяд гум мешаванд резинкаҳо меша барои гуфтам хай дусе дона гирам бо ин дафъа равам бо дусе дона мегирам ҳамихел гӯям сабзаҳои биран чӣ хел дамеҷа ҳаво мегум кӯчили тобистон салмончик инҷа катайка расе уже иринка катима иринка як пар наски тынка куштаги жара лафои бинан чӣ хел дӯстони азиз мо аллакай хона омадем ва ман инҷа шӯрбоя тайёр карда монда рафта будам инҷа камтар мурғ шӯрбо кардем гӯем инҷа майда майда ҷӯштасе картошкаош пазам тамом бад мекушимша ва хостум бо якта пирог кунам шоҳрам тухм набуд холам тухм овардан ва 4 дона тухм инҷа дам 200 грамм шакар камтар намак 250 миллилитри дигар шир меандозем ва 100 миллилитри дигар равған меандозему разрыхлитель орд меандозем ва ҳамаша омехта мекунем бо аз ман нишон медиҳам дӯстони азиз ман инҷа камтар шоколад доштам ва бо шоколад андохтамша ҳозир духовка дам мемонимша бисмиллаҳирроҳмонирроҳим дӯстони азиз илоҳим нағз пазад нағз напазад агар влог дод намемонимша ман гиремам хеле ҳозир инҷои тезе тоза кунам уже соат 6 шудастай ва тайёрӣ ба ифтор соати 7 уже ифтор ҳастай дӯстони азиз мо аллакай шом гӯем ужин кардем ва пирогка хостам нишон додан хунук нашуд ки ба ҳазур гӯем биремша гармак бирдем барои ҳамин хеле вашта ҳама хеле нежный шудаги ҳама хеле мулоим шудаги ҳастай ки ширкати аҷоибот лекин чӣ хеле ки мебинем дӯстони азиз иқа аз ҳадди баъд мани мубайнаш дами хушрӯ карда ку инҷаҳош не барои он ки ман градусаша хатто мондам аввал паст така карда будамша богаштам гуфтам баландаш кунам гуфтам бо баландаш кардам бинам ки болош сирхак шудак богаштам бо паст кардамша ҳамхели кардамша барои ҳамин ҳама хел шудак хубтараш кам 1 градуста 200 градуста ман мондагӣ будамша ҳамун 200 градуста монемша нахсару беҳтар аста хушрӯ мана ранги мобайнаш ба фикрам мумкин ки дам мешуда ку хушрӯ мепухта гӯем хушрӯ пухтагӣ аста беҳад ба мазза шудаги аста маззаш аҷоибот гӯем лекин ҳамин дамшавиш ҳама хел шудак дӯстони азиз ман дина бозор барои чӣ рафта будам ман рости ка бихо харид накардам фақат барои ҳамин очамшон барои пардашон кальсо гирифтаму лента гирифтам ва ҷойнамоз якта гирифтам барои он ки вай ҷойнамози мо уже безеб шудаги аста вай ҳавая дина гӯем овардам бинен чӣ хел качествоаш беҳад гӯем безеб хе материалаш нағз хе ваяю хел камтар ғафстаракай ман нахостам асади анимо доштаги вай беҳад тынкакай ва ман хостам ки камтар ғафстараша гирам мана ин турецки найсондагиаю лекин качествоаш беҳад безеб як хел ҷош мана ин шолшулакош як хелош мана ин бинен инҷоҳош надорад инҷоҳош мана бо инҷоҳошам надорад хеле беҳад вай качествоаш безеб кардагӣ хай ҳамақа шуд гӯем ман беҳад ҷойнамози цветаш хушрӯ манда маъқул шудак гирифтам хай уқа қиматам нею ва иқа арзони бадам негӯем 40 сомон додак хай гӯем 45 сомон 50 сомон фириста будан 40 сомон додан ва ҳамина гирифтам хай бо будак ҳам ваяш размераш майда будай ман фикр кардам ки ҳамаш стандарт ҳастанд ҷойнамоза ҳамаш дароз ҳастанд ки не ин пештараи мо ин як ваҷаб дарозтар ҳастай ин як ваҷаб калта ҳастай ай вай ҷойнамози мо ҳама хеле хай истифода бурдастем мо одамои қадбаланда гӯем ин беҳад калта мешавад маҷбур мешавӣ ки масалан болои ҷойнамоз данаю камтар поёнтар истӣ ки то ки ба ҳазур ҷо шави ҷойнамозда некам хел беҳад хушрӯ бо хай будак нархҳои где-то
تا 250 сомон 200 сомон ҷой намозе буд ки беҳад хушрӯ будан хел фасон будан сабсафеди хамелеон гуфтеста будан айҳавай ну ман асоба хамелеону ваяшда аҳамият надодам ман просто гуфтам ки амин материалаш амин ваяш ғафса как бошад шуд анам хел хайм нагирифтем тамом дига чи нагирифтам гӯем резинкачаву ҳам хеле чизо бари нилуфар гирифтам ва мана ин ҷои намози мо ман нозина стирка овардаги ҳастам ки то ки стирка кунам хеле ҷои намози простоя гӯем ҳам хеле ҳаста ҳа як бор шӯямша гуфтам ҳам хел нағзай бо ҷои намоз як дусета бошад нағзай барои вақти меҳмон омаданда ва имрӯз гуфтам ки трезаҳои мо бинан имрӯз гуфтам ки ози сиёҳуши сайзи гироӣ намекунем гуфтам баъд вай мекунем бозор мерам появзол мегирим ки дина шавара баъд сари шаварам гуфтанд ки театр гуфтаги ҳаста ну дина ман пулаша додам мумкин ки имрӯз театр раванд гуфтад баъд гуфтам ки ҳамин рӯз бошад телефон кардам ки ҳамин рӯз буда театр хайр роиш кардам гуфтам хайр равад театр камтар гардад вай кунад баъд вай мекунам баъди обед рафта мегирам шавай Салмона бинад баъди обед рафта мегиримша мебаримша ябора появзол мегиримша ва калтиҳое ки очамда гирифтам маъқул шуд нашуда рафта алиш кун гуфтанд мерам я намуди дига ҳаста барои ки дина наёфтам ай ҳамун намуд баъд мекобам яке меёбам ана мехел дӯстони азиз рафтем хушрӯ қаб сиёвуш тез хӯр сиёвуш рехт рафте тез хӯр сиёвуш пешта нигоҳ кун нағалтӣ сиёвуш вкусни мороженое на мороженое хӯрдиста сиёвуш ин дуюм мороженое хӯрдиста имрӯз якта мороженое гирифтем мо ман ваи холодильник мондаям об шиза рафтай тез гузар нилуфар баъд вай очам гуфтанд ки нилуфар да метсемша тоза ки чикор наметунам хона мерам тез вай кун ки чтобы об нашава ку сиёвуш ана сиёвушу пупой навуш мерам ака хона дӯстони азиз срочно тез гуфтестем барои он ки ифтор шудеста 8 дона тухм 200 грамм шакар ва орд разрихлитель тамом бисквити холӣ кардам ягон чиш наандохтам барои торт 200 градусда монамша инҷа мастоба кадистам мастоба не ранги оши бурида бари дарунашда лапша меандозам инҷа бисквити мо дӯстони азиз сирх шудаста суб сирхак шуда ҳоли чӯбча задамша дарунаш хома ва инҷа да аллакай хӯрок тайёр шудаги аста ман инҷа ва мехоҳам бози хеса хамири блинчи гирифта блинчи кунам манам инҷа оши бурида кадем ам хеле макаронкати макаронои хеле гирифтам гуфтам мехоҳам кудако бо авқода кабути меандозӣ вообще рангаш дига мешад ба фикри ман дега гирифта як тараф монаму блинчик паза Салмон инҷада набинен анан хел ёд гирифтай чорпоя тоб мехӯрад ба худаш ай ҳам боло поён мефурод ғеҷида Салмон инҷа нилуфар хулигани кадиста самуртик ипомазеш пага сари мегум пага шафарам зод рӯз дорад барои ҳамин хотир мо торт кардестем асоба ягон вай намекунем ам хел ош мекунем торт мекунем худмо мешинем тамом адами хел ман тез блинчика кани дадаш наомадиям ку дадаш дӯстони азизим набиде чанд ҷоша чӯбча задам бо як бор дига мана чӯбча мезанамша полнисти хушкай мана хай бинен богашта фуз шудеста камтар хай неки хела дам шудак
мешад саросема тез кунам гуфтам тез шавам гуфтам барои ҳамин хотир ними шаб дар инҷо дӯстони азиз ман блинчики тайёр кардем мо аллакай мегӯем ужин кардем ва гуфтам блинчик пазам барои субҳона ҳам ва як бора гуфтам торта тайёр кардам монумша соат чанд шуда боша уже 8:30 шудагӣ ҳастем тез кунам гуфтам баъд омада ба ҳазур хоравем ҳама хел хоб зер кардае ки бовар кунед дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем манаман блинчикои пухта малакай тайёр шудан гӯем ҳама хеле хай гирхоҷон ҳам хеле дӯстони азиз инҷа бо хелаша кӯдако худа хела шуда буд ки блинчики накардем хай бой накардем охай бо на графин пури об дига ҳама об хӯрӣ агар ки набинам шин деста бошад деста бошед консерт инҷа ба фикрам ба ҳамсояҳои мо суманак доранд чи хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед соат 9:30 шудааст ман мерам видеои монтаж карда баъд